25 май соли ҷорӣ дар як қатор шабакаҳои интернетӣ наворе нашр гардид, ки дар он ҳолати муноқишаи як гурӯҳ наврасон инъикос ёфтааст. Бино ба иттилои раисати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе, шаҳрвандону корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ аз мақомоти милитсияи шаҳри Душанбе дархост намуданд то нисбати ҳуқуқвайронкунандагон чораҳои таъсиррасони қонунӣ андешида шавад. вобаста ба ҳолати мазкур аз ҷониби кормандони милитсияи шаҳри Душанбе як қатор чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯи роҳандозӣ гардида нафарони қонуншикан муайян карда шуданд. зимни санҷиш ошкор гардидааст, ки ҳодисаи мазкур дар маҳаллаи Гипраземи ноҳияи Синои шаҳри Душанбе рух дода, як гурӯҳ наврасон хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ миёни ҳамдигар муноқиша карданд, ки дар натиҷа ягон нафар ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ набардоштааст. шахсияти ҳамаи он нафароне, ки дар ин муноқиша ширкат намудаанд, муайян ва ба мақомоти милитсия дастрас карда шуда, дар баробари баргузории суҳбатҳои профилактикию корҳои фаҳмондадиҳӣ ҳамзамон нисбати 12 нафар волидайни ноболиғон тибқи талаботи моддаи 90 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протоколҳои маъмурӣ тартиб дода шуд, меафзояд манбаъ. хабарҳои Тоҷикистон ва ҷаҳон дар пресатиҷӣ.